Аз самими дил сохта шудааст, коркард шудааст ки Ана бародаро, рафтем, ин як ҷой тамошо мекунем. Шаҳри орзуҳои Душанбе. Ана бародарои азиз, ҳозир кохи пуршукӯи Наврӯза мешаванд. Мавриди зикр аст, ки ба Автобуса диден, автобуса. Ҳоли анам автобуса мерем, ҳама ҷои Душанбера ма шумо да нишон метон. Майда майда пеш блогеро мерем. Сай гап, бояд ҳар як нафар, ҳар як тоҷик бояд бидона, ки ҷоҳои таърихии Душанбе, ҷоҳои сайёҳон меоянд, бояд ба куҷоҳо бираванд, хатсайри ҳамун раҳара бояд ҳамамон бидонем. Барои ҳам ма шумо да нишон метам. Ягон меҳмонотон меояд, ягон ай хориҷа ягон кас меояд, бояд шумо нишон дода битонед. Хеле кайстам. Доктор, бо хеле хеле мефаҳмонӣ, мефаҳмонам мардум. Забони тура ҳама обуначиёт хубтару беҳтар медонанд. Салому алайкум ба обуначиёни канали Дустмурод Шарипов. Ана, зиндаву саломат бошед. Ана, ма канали Дустмурод Шарипова видеоша беҳад бисёр тамошо мекунам. Аки нигоҳ куненда, Ютуб агар пул бита, бигем, агар ҳоҷи Дустмурод барои пул иҷа мерава, уҷа мера, иҷа съёмка мекуна, уҷа съёмка мекуна, хато мекунем, барое ки Ютуби мардака пул намета. Як вақти мо якум бор ана дар хонаи худо дар гостиница иштагӣ будем, гуфт ки аями ҷамерам, гуфту ки ҷое ки нам хеле ҷои таърихӣ ва ҷое ки барои гаштану фур гаштанак съёмка мекунам, дар Ютуб барои мардум мепартом. Ҳамин чиз буд. Бале, бале. Не ки ҳамин чиз шид, не ки бигӯян ки Дустмурод Шарипов просто съёмка дора ва мақсад Ютуб хумуш мета, контенти холи ё ки байни ягон реклама. Ҳамин як реклама, ҳамун граница авиакасса, ҳамуро Граница, ҳамуро мекуна, ки ҳамун қарифумиш мета, ки зиндагиша. А так Ютуб пул намета. Нама дар Инстаграм видео мепардом, Инстаграм видео. Хай, иш қилим, бигав ки ҳамин мардак чӣ меҳнату чӣ заҳмате мекунад, барои шумо мекунад. Зиндаву саломат бошед. Ҳамин коми ҳамин видеоро тамошо мекунад, гуфти ҳам мардум ки респект. Таҷриба тамошо мекунем Душанбера. Ману ту мо нашавем танҳой. Говзамбур, говзамбур. Ай сайёҳияй чӣ бало мара прикол кайсай. Дидем, бачаҳо, говзамбур ай боло. Дӯстони азиз, чорабинии мо сар шуда, ҷамъ кардем. Ту якто, ту шаҳри орзуҳои Душанбе. Ассалому алайкум, ҳозирини арҷманд, меҳмонони гиромиқадр. Якояки шуморо ба ифтитоҳи расмии хатсайрҳои нави сайёҳии дохили шаҳрии сайри Душанбе хушомадед мегӯем. Боиси қайд аст, ки хатсайрҳои нави сайёҳӣ бо ташаббуси бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баҳри рушди сайёҳӣ, муаррифии имконияту зарфияти сайёҳии пойтахт, ҷалби бештари сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ ва дар ин замина пешкаш намудани маҷмӯи хизматрасониҳои сайёҳӣ ба меҳмонону сайёҳон бо ҷалби ширкатҳои сайёҳӣ таҳия гардидааст. Ҳоло бошад, бо камоли эҳтиром сухани ифтитоҳӣ ба узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбарраҳим ва муовини якуми раиси Кумитаи рушди сайёҳии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Холматён Рустам дода мешавад. Марҳамат. Ассалому алайкум, ҳозирини гиромӣ, меҳмонони иззатманд. Сароғоз ҳамаи шуморо ба ифтихори Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки бо пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби Маҷмааи умумии Созмони Милали хизматрасонии соҳа Кинг Тур, Сомон Травел ва Турки Октябри соли равон идома меёбад. Ҳар ҳафта рӯзҳои шанбеу якшанбе таърихи шабонгоҳи Душанбе се хатсар ва дар доираи он як хатсари сайёҳӣ дигар Душанбе Ҳисор мавриди истифода қарор дода мешавад. Хатсари якум бо ҷалби ширкати сайёҳӣ ва хизматрасониҳои Туркидин, ки оғоз мешавад аз театри оперу ва балет оғоз шуда. Сайри сайёҳии дохили шаҳрӣ фаъолияти худро шурӯъ мекунад ва мо шуморо ба сайри шаҳри дилорои шаҳри Душанбе мебарад. Марҳамат. Ана бачаҳо, якҷоя мерем, шаҳри Душанберо тамошо мекунем. Рафтем, бародарои азиз, бародарои азиз. Хатсайр, хатсайр. Ҳоли ба шумо да мегум, чӣ хеле хатсайр. Ҳозир ба шумо да мегум, хатсайр чӣ хеле. Якта ба якта мегум хатсайра. Ина, бародаро. Салому алейкум, салому алейкум, салому алейкум. Хуб аст, акаҷон, тинҷи? Ана, бародарои азиз, ҳоли ма шумо да якта якта хатсайра мегум. Салому алейкум. Ина бобои тоҷикӣ тоза. Хуб аст, ака? Муборак шава, ина хатсайро кушода шуд. Ана, бародаро, ана хатсайри мо. Хоб, хатсайр дар дуруни Душанбе мешавам, рӯзои шанбе ва рӯзои якшанбе то Ҳисорам меравам. Инам хел мешинем, ҳар шанбе, якшанбе ҳаст, ҳар шанбе, якшанбе барои мо шумо. Ана мешинем, ҳаракат мекунем тамоми ҷои таърихии Душанберо, ҷое ки нав шидан, ҷои сайёҳӣ тамошо кунеду ҳаловат барем. Ва ягон меҳмонотонам ки омад, расчёт бигирем. Рӯзи якшанбеда ёки рӯзи шанбеда мешаванд, меҳмонотонам тамошо мебарем. Рафтем. Ана, бародарои азиз, ҳозир кохи пуршукӯи Наврӯза доранд. Як ҷоя мо рафтан мекунем, ҳамин кохи тамошо. Ина ина Красный площадь меган, чӣ меган, Красный дорожка меган. Ҳоли нисурхатиам мезанем, мерим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина як ҷой медуроем. Ана, бародаро, рафтем, исчи як ҷой тамошо мекунем. Хоб, ана медуроем як ҷоя. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳайт. Хоб, хоб, хоб. Ин аллакай меҳмонои хориҷӣ ҳастанд, сайёҳҳо ҳастанд дар ҳаминҷо. Welcome, welcome. Thank you. А. Бадан назай чарм. Не, бадан намезанам. Соз як атинҷи кору хуб ҳама тараф омӯхтаем. Аҳа. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Намекушем, шумо тамошо кунед. Ва мо бо шумо оҳиста ҳаракат мекунем ба толори Зарандуд. Толори Зарандуд барои маҷлисҳои ҳаминҷода ассотсиатсияи блогерон, ҳамина селфи кардистиян ина. Тамошо кунед ватана, тамошо кунед, ҳаловат баред мардуми ғариб. Ина. О, ина, ина, ина. Хеле гап зан бо бародар, мефаҳмӣ бо. Ручной работа ҳама. Ина дидем? Чанд сол меҳнат кардагиана. Ина аз он ассотсиатсия ҳама ҳамҷа сарҷама. Ина. Рафте мехӯрад. Як қанд табза. Осиё дар ин ҷо иштирок карданд бо нозиро 35 давлат. Ин буд 15 июни соли 2019, пеш аз ҳамин маризи ковид буд. Барои ин беҳад калон буд. Шумо агар ёдатон бошад, ҷой дар ҳамин барои вайҳо ҷой набуд, дар ҳамин вайҳо отелҳои Тоҷикистон ҳамаш банд буданд. Дар ин ҷо гузашт ва баъд аз ин саммити СВДМ ки дар бинои мо гузашт, бинои мо дар шаҳри Чин бо маслиҳати сарони Шанхай ҳамчун ҳаштум мӯъҷиза ва дурдона дар байни давлатҳои Шанхай эълон кард. Беҳад зуд, а? Ина, ина, ина. Ина ҳаловат бибарем, дидӣ? Дидӣ? Ина. Бародаро, дига ҷои гапуш неста. Ина тамоми дунёро рафтем, гаштем, дидем, лекин ира би. Ира би. Па, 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 ҳаловат бибар. Чӣ хела? Якум бора дуромадӣ инҷо? Чанд бора ки дурам, ҳам қадар бо мехӯри, ки бисёр ҳам қадар бо одама Диққатша ҷалб мекунад. Ҷалб мекунад. Ин чиз рост тасаввур даже Тасаввур ки, бале, тасаввур ки. Ҳар кас ҳамҷа дида наметавонад. Ҳамаш каллакорӣ бад аст. Тамошо кунӣ, ҳаловат. Чиз тарихи нест. Ҳар вақте ки ман инҷо меомадам, ман ҳисоб мекардам, 16 сутун аз ҳамҷо мехӯрдам ҳама ҷо. Вақте ки ира то мехӯри, хел меоя, хел. Ана бародаро, ҳол берун мебурем, берунро тамошо кунед, дар берун чӣ гап аст. Ана. Оҳиста оҳиста мебуроем, мега. Оли шумо ҳоли ҳечи надидестен, ана мо ба чашмомон дидестем, телефон успел нак, а дид. Телефонам қапид. Дидӣ? Да, а мы потихоньку поён мехӯрем, оҳиста оҳиста. Биёе, бачо. Муҳтарам, марҳамат. Дидем, бародаро? Куҷо омадем, дидем? Ана дидем, дар куҷоем? Мебош. Хай, бо нагӯян ки ягон инҷа ки ҷо бошад. Тоҷикистон, кохи Наврӯз. Зинда бош, бародарам. Алҳамдулилла, зинда бош. Ана бародаро, дидан кунем, ҳаловат бибарем фақат. Чӣ хел тамошо, чӣ хел? Зебои воқеан таърих будани Тоҷикистонро муаррифӣ мешавад. Бале, бале, бале. Таърихӣ будан, халқи фарҳангӣ будани Тоҷикистон ки муаррифӣ мекунад. Бале, бале. Кохи Наврӯз аст. Бале, кохи Наврӯз. Воқеан ҳамин гуфта мегӯем, ки марҳамат ба ватани азиз Тоҷикистон, ба ҳамин зебогиҳо, ба ҳамин чигуна ки мебинанд, як худ як суз субот бо нишон медиҳанд, ҳамин кохи Наврӯз аст. Бале, бале. Боз тамом меҳмононро ба ҳамин ҷо хушомадед мегӯем дар ҳамин рӯзи зебое, ки албатта дирӯз рӯзи ҷавонон ҳам буд. Бале, бале, зинда бош, ҳазор раҳмат барои суханҳои зебо. Зинда бош. Ана бародаро, ма ҳама ҷош зуру, бояд дигар зуртар тофтесавоз бирем да, бародаро, бародаро, ҳама ҷош зур, меҳмоно усу рафтестиян, ҳама ҷош зура, бояд ҷои дигар зури зур тоф кумеам барам. Чӣ гапай? Бародаро, бародаро, ку инҷа биём. Ина, ина би, э ана ки ҷурам, ина би, ина би, ина би. Мо резко меои инҷа. Ана, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана, ана, бародаро, ира бини, ин нӯшу неъмата бини. Ина мангоро би, бачаам, манго мезани, гаранго дига, тамом. Ана нигоҳ, тамоми намуд, ё ғара мороженик бошанд, ё шоколад бошанд, чӣ бошанд, намедонам. Ина, ина, бародаро, ина дидем. Мо хат борем, бо усу дарси рафтан бигирем, усу рафтан бигирем, усу рафтан бигирем. Чӣ гапай у тарафдан дидем, бачо? Иҷада санъаткоро ҳам, аҳли ҳунар, иҷа аҳли ҳунар, аҳли ҳунар. Ассалому алайкум, устоди азизу арҷумандам Иззат Шарифӣ. Ҳама тарафа ҳама тарафа сарбаланд бошед, худо нигоҳбонтон. Ман то мехӯрем, миём, чақ-чақ мекунем. Ана, ана, устода дидем, Иззат Шарифиро дидем. Ана, ки инҷо медроем, ана инҷаш бо тамоман дигар хуб аст, инҷаш тамоман дигаре дига, бовар кунед. Ина бо нагӯем, ки ҳами акаи душманот мера ҳамҷоро худаш тоқа тамошо мекунаву моро нишон наметиҳад. Не, ҳамата нишон метиҳад. Тамошо кунед, ҳаловат баред. Ина ин сангоро бинед, бовар ки ин санга би, охи ҳаловат бари, санга би, ин санга би. Ҳамин меҳнати ба қудрати худо не ки як чи будайда. Бовар ки ай санго ҳама сангои қиматбаҳо, ин санго сангои хеле сангои чӣ нест. Ҳама куҷода бо гапошам кам кам гӯш кунем, чӣ мега, хуб мешавада. 52 000 санг диди, 52 000 санг рафтага ин инҷода, бародаро, диде, нигоҳ. Хайна дидестем, ха, бародаро, чанд қайтонистум ба навор мегирем, пешкаш шумо мегардонем. Шумо фақат тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Кам кам хеле ҷоҳош ҳама дороем, бибинем, а, бачо. Ина инҷа вип меганда, вип, бародаро, инҷа вип ҳай. Ана, ана, бародар. Инша шаҳнома, шоҳнома. Ин аз Шоҳнома, Гулистони Саъдӣ, дар байни сталактитҳо салиби шикастаям аст, ҳангоме ки Адолф Гитлер Тори мада чи аст? Суратҳои шоҳнома я дига, креслои шоҳӣ, ана креслои шоҳӣ. Заҳмат кашидан, фикр мекунам, дилу ҷони худро гузоштанд ва аз самими дил сохта шудааст, коркард шудааст, ки чашми инсон ба ҳаяҷон меояд, дили одам ба хуруш меояд. Бовар кунед, як беҳтарин аст. Зинда бошед. Саломат бошед, саломат. Мебинем, тамошо мекунем, ҳаловат мебарем. Баъд ба шумо мегӯем. Ой, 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 ой. Хира мегем, тамом. Инҷа кия яка? Худат яка ҷон. Ма биё махам хуб нагем. Тои азиз, ҳама ҷоро тамошо кардем. Ҷои хурду хӯрок кун. Биёед. Ассалому алайкум. О, алайкум ассалом. Анҷа ҷои нӯшокиҳо. Мангоя. Ин мохито. Ҳа, мохито, мохито, манго гуфтем, ин мохито. Ҳама касан гирифтане. Ина мохито. Ҳама касан гирифтане. Дари ватан ҷонум. Варти охира ба гуфтан намешавад. Фақат бояд бибинӣ ва ҳаловат бибинӣ. Ина. Ина. Ҳамаш истеҳсоли Тоҷикистон. Ҳамаш истеҳсоли Тоҷикистон. Ё ина хитон бибинед. Ман рости гап Ин номашон панири Тоҷикистон, панири моцарелла. Панири Ин Тоҷикистон. помидори обкардагӣ дар равған таркардагӣ. Ана. Як бор чашед. Ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Шумо панир чашед. Чӣ ака? Беҳтарин. Помидори қоқида. Бибинам. Не, не, не. Ина, та ҳама монда. Съёмка шон кун, съёмка шон кун. Доктор! Доктор! Ҷан, инҷо ҷои хӯрдан. Бо иштиё, бародарои азиз. Ман шумо сарам ганда топуду. Худованд ёр. Нашо ама қафор гаштам, ягон чира наҷиқидам, ту калла наҷиқида. Мурде май фор гардида. Ба худо исталам эбу меғалтиди. Ай сари нав топудам. Чӣ бошад? Оҷи. Чи? Ту? Марио, ту нигоҳ кун. Ака. Аста.